ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо беҳтарин ва тозатарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. ба ҳамин хотир моро бо лайку комментариҳои худ дастгирӣ кунед. мо боша наворро оғоз мекунем. панҷум рақами рейтинги вазни нимёнаи UFC Билол Муҳаммад гуфт ки барои чӣ бояд ки ӯ рақиби навбатии чемпион Камару Усман шавад, на ин ки Леон Эдвардс. биён суханҳои Муҳаммадро гӯш мекунем. 2 ё 3 соли охир ман 8 муҳориба гузарондагиям. Леон Эдвардс бошад дар ин муддат танҳо 3 муҳориба гузарондааст. ман ҷангуари фаъолам. Дана Вайт мегӯяд ки ба ӯ ҷангуарони фаъол маъқул аст. шахсоне ки танҳо нишаста ягон чизро интизор мешаванд ба Дана Вайт маъқул нест. барои ҳамин ман фикр мекунам ки аниқ имконияти бо чемпион ҷангиданро пеш аз Эдвардс сазоворам. бешубҳа ман бояд ки муҳорибаи навбатии худро зидди Камару Усман гузаронам. ҳатто агар сатҳи рақибони моро ба назар гирем, пас ҳамааш маълум аст. ман бо Демиен Майя ва Стивен Томпсон муҳориба гузаронда онҳоро шикаст додам. Леон боша киро задааст? Рафаэл дос Сантос ва Нейт Диазро, ки онҳо 55-солаҳанд. шумо худатон метавонед ҳамаи чизро муқоиса кунед ва ҳамаи чиз аён мешавад, ки кадоме аз мо бояд муҳорибаи унвонӣ ба даст биёра, гуфтааст Муҳаммад. дӯстон, рости гап ман фикр мекунам ки Камару Усман ҳар дуи онҳоро шикаст дода метавонад. дар вазни нимёна ягона ҷангуаре ки ба Усман проблема сохта метавонад ин Колби Ковингтон аст, аммо Усман ӯро низ 2 маротиба шикаст додааст. барои Камару Усманро шикаст додан, рақиб бояд хеле бақувват ва гӯштинги хуб дошта боша ва айни замон чунин ҷангувар ин Ҳамза Чимаев аст. аммо ҳоло оиди ин муҳориба гап задан хеле барвақт аст. ба фикри шумо чӣ дӯстон? айни замон ки Усманро шикаст дода метавонад? метавонед фикротонро нависед. довталаб барои камарбанди вазни сабуки UFC Ҷастин Гейҷи ба чемпион Чарлз Оливейра ҷавоб дод. хотиррасон мекунем ки чанд рӯз пеш Чарлз Оливейра Ҷастин Гейҷиро дурӯя номид. гуфт ки баъди ғалаба дар муҳориба зидди Парье, Гейҷи ба назди ма омада маро табрик кард ва гуфт ки ман чемпиони ҳақиқиям. аммо баъди якчанд дақиқа дар интервю ӯ гуфт ки чеҳраи маро мешиканад. ӯ шахси дурӯя аст, гуфта буд чемпион. акнун бошад дӯстон, биёед мебинем ки Гейҷи ба Оливейра чӣ ҷавоб додааст. ин чизро эҳтиром меномам, беақл, ва мо дар тиҷорате кор мекунем ки дар он ҷо мо чеҳраи якдигарро мешиканем. ҳамон бегоҳ эҳтироми ман воқеӣ буд, ба монанди нияти ман ки ҳамаи чизи туро дар кишвари ту аз дастат мегирам, навиштааст Гейҷи. хотиррасон мекунем ки Чарлз Оливейра чанд рӯз пеш гуфт ки муҳорибаи навбатии худро рӯзи 7 май дар Бразилия дар турнири UFC 274 гузарондан мехоҳад ва фаҳмонда дод ки рақиби навбатии худ Ҷастин Гейҷи не, балки Конор Макгрегорро дидан мехоҳад. шаби гузашта турнири ACA Young Eagles баргузор гардид ва дар дуюм муҳорибаи асосии турнир финали Гран-при дар вазни 61 килограмм байни варзигари бебохти тоҷик Хуршед Назаров ва варзигар аз Грозни Асват Ахмадов баргузор гардид ва муҳориба хеле муҳорибаи шавқовар буд, ки бартарӣ аз як ҷангувар ба ҷангувари дигар мегузашт. аммо бояд қайд кард ки нигоҳ нокарда ба он ки бартарӣ аз як ҷангувар ба дигар ҷангувар мегузашт, Хуршед ҳар як раундро ба фоидаи худ ба анҷом мерасонд. аз оғози муҳориба то анҷоми муҳориба ӯ рақами як кор мекард ва ба рақиб доимо фишор мекард. ҳамин гуна муҳориба тамоми 5 раунд идома дод ва то қарори доваро рафт. аз сабабе ки турнир дар шаҳри Грозни баргузор гардид ва рақиби варзигари тоҷик аз Грозни буд, каме хиҷолат буд, ки доваро ғалабаро ба ҷангувари худашон медиҳанд. аммо бояд гуфт ки онҳо қарори дуруст ва боадолатона бароварда ғалабаро ба варзигари тоҷик Хуршед Назаров доданд. ҳамин гуна Хуршед Назаров бо рекорди 9-0 ғолиби Гран-при ва аввалин чемпиони ACA Young Eagles дар вазни 61 килограмм шуд. мо Хуршед, даста ва ҳамаи мухлисони ӯро табрик мекунем. акнун Хуршедро роҳи нав ва санҷишҳои гуногун интизоранд, ки мо ба ӯ муваффақият орзумандем. дӯстон, дар вақти қарор баровардани доваро шумо каме шубҳа доштен ё не? метавонед фикротонро дар комментария нависен. ҳатман дар канал обуна шавен то боздид хонободи сарбаланд бошен. дӯстон, аллакай чанд моҳ мешавад ки мо бо ширкати шифофармо ҳамкорӣ мекунем ва ба шумо низ тавсия медиҳем, чунки шумо аз ширкати шифофармо метавонед доруҳои гиёҳии оригиналро дастрас кунед.
дору барои хароб ва фарбешавӣ, барои дарди меъдаву гурда, барои дарди мушакҳо, барои бақувват кардани мардонагӣ ва дароз кардани муҳлати ҳамхобагӣ, барои ришму сарбарорӣ ва дигар доруҳои даркории худро метавонед аз ширкати шифофармо дастрас кунед. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед.